дар рафти бозӣ дар қисми якум хуҷанд ба таври арзанда ҳунарнамоӣ карданд ки дар дақиқаи дуюм онҳо ҳисобро кушоданд. баъдан чанд имконияти дигар барои шогирдони Никола Лазаревич ба вуҷуд омад, вале фурсатҳои дар ихтиёр доштаи худро футболбозони соҳили руди сир истифода накарданд, махсусан капитани ин даста. Ва баъдан Истиқлол дар қисми дуюм то ҷои бозии муайян ва ҳамон бозии хоси худро нишон дод. онҳо тавонистанд бо назму низоми муайяне дар бозии худ натиҷаи даркориро барои худ таъмин созанд. ва айни ҳол мо имкон дорем агар коргардон лаҳзаҳои голзаниро дар бозии имрӯза ҳам такроран намоиш медоданд, бисёр хуб мешуд, чун ба маросими албатта ҷоизасупорӣ ҳам омода мешаванд. ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба лаҳзаҳое ки дар бозии имрӯза буд. дӯстони арҷманд, воқеан ҳам имкониятҳо аз ҷониби футболбозони ҳар ду даста хеле ҳам зиёд ба назар расид, ҳам дар нимои аввал ва ҳам дар қисми дуюм. Коргардон ҳолатҳои қисми дуюмро ба мо намоиш медиҳанд дар дидори имрӯза ва мо мебинем ки дар дақиқаи дуюми оғози рақобат футболбозони дастаи хуҷанд ҳисобро боз карданд ки муаллифи гол албатта Санҷар Иқсибоев шуд, футболбози ӯзбеки дастаи хуҷанд. баъдан бозигарони дастаи Истиқлол тавассути партопое ки анҷом дода шуд тавассути Манучиар Ҷалилов ва инчунин Муҳаммадҷон Раҳимов ба пеш баромаданд ва ҳамин тавр ғалабаи худро ба даст оварданд. имкониятҳо дар умум читавре болотар ҳам ишора кардем барои дастаи хуҷанд кифоя кунанда буд то дар қисми якум бештар аз як голро ҳам ба ҳадаф расонанд. умуман имрӯз тағйироти асосӣ ва муҳим дар ҳаёти дастаи хуҷанд ин бо шакли нави ҷойгиршавии футболбозон рақобатро шурӯъ кардани шогирдони Никола Лазаревич буд. онҳо дар муқоиса бо он ҳайате ки дар баробари Истиқлол дар оғози муҳиммат дар ҷои конференсияи футболи Осиё интихоб карда буданд, ҳам аз нигоҳи шакли ҷойгиршавии футболбозон ва ҳам онҳое ки дар майдон баромаданд тағйиротҳои чашмнасеро ба ҳайати худ ворид карданд. яъне бо шакли ҷойгиршавии 5 муҳофизатгар онҳо бозиро оғоз карданд ки Манучер Сафаров ва Фирдавс Чакалов дар канорҳо буданд. дар хатти марказ бошад Хуршед Бекназаров бори аввал дар ин мавсим дар нақши муҳофизатгар ҳунарнамоӣ кард бо ҳамроҳии Ойбек Абдуғаффоров ва Сироҷ Ҳамроев. хулас бо шакли ҷойгиршавии 5-4-1 онҳо тактикаи худро интихоб карданд ва ба таври бояду шояд дар баробари ҳариф муқобилият нишон доданд. ин ҳолатҳое аст ки акнун дар ҷараёни қисми дуюм иттифоқ афтод. дар дақиқаи 78 тавре шумо дидед Манучер Ҷалилов тавонист баъд аз иштибоҳи ҳариф тӯбро ба дарвозаи Маъмур Икромов ҷо кунад ва ин ҳолате аст ки Виктор Свежев аз маркази майдон бо партоби тавил тӯбро дар дохили ҷаримагоҳ ба ҳамдастаи худ Муҳаммадҷон Раҳимов мерасонад, яъне ҳамдастаашро пайдо мекунад дар дохили ҷаримагоҳ. Раҳимов ҳаминҷо хело маҳорати баланд нишон дод, тӯбро қабул кард ва баъдан ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов равон намуд. бале ҳамин тавр дар поёни рақобат футболбозони хуҷанд метавонистанд тағйирот ба миён оваранд дар ҷараёни қисми дуюм. албатта дар давоми 10 дақиқаи охир аммо муваффақ шуда натавонистанд. воқеан ҳам мо дидем ки чӣ гуна имкониятҳо зиёд буд аз ҷониби футболбозони дастаи хуҷанд. яке аз он фурсатҳо ба Дилшод Бозоров мутааллиқ буд ки ӯ натавонист баъди партоби Фатуллоевро ба дарвозаи дастаи Истиқлол занад ва як фурсатро ҳам Маъмур Икромов бисёр хуб ва моҳирона тавонист баргардонида. агар хуҷанд пирӯз мешуд дар бозии имрӯза бе ягон шакку шубҳа беҳтарин бозингари имрӯза Маъмур Икромов мешуд. воқеан ҳам хуб дурахшид. хуб акнун суол ин аст ки бобо киро беҳтарин футболбози ин дидор интихоб мекунам? шояд яке аз он нафароне ки дар бозии имрӯза гол зад ё Муҳаммадҷон Раҳимов ё Манучер Ҷалилов, вале бозии Эҳсон ҳам хуб буд дар дидори имрӯза. эҳсон буд ки бо намон кӯшишҳои зиёди худ лаҳза ба лаҳза дастаро ба пеш мебурд ва ҳаракат мекард вазъиятҳои хавфнокро ба вуҷуд орад барои ҳамдастаҳояш. дӯстони азиз, баъди чанд лаҳза супордани ҷоизаҳо ба дастаи ғолиб баргузор мешавад. тими хуҷанд ҳам барои ҳунарнамоӣ воқеан ҳам олияш дар ин бозӣ фикр мекунам бо ҷоизаҳо қадрдонӣ карда мешавад ва албатта ҷом насиби дастаи Истиқлол мешавад. маротибаи нуҳум дар таърихи футболи кишвар ки пас аз соли 2010 бештар ҷоизаҳо марбути дастаи Истиқлол мешаванд, махсусан суперҷом
пенҷуми кишвар ва чӣ тавре ки Парвиз болотар ишора кард, дастаи Истиқлол дар мавсими гузашта силсила муваффақиятҳои дастаи Регар Тадазро ҳам дар чемпионати дохилӣ шикаст. Ин даста маротибаи 8-ум унвони қаҳрамониро ба даст овард. Қаблан ин рекорд то як андоза ба бошгоҳи шаҳри Турсунзода рабт дошт ки онҳо 7 маротиба дар чемпионати мамлакат муваффақ буданд. Ҳарчанд Истиқлол натиҷаро такрор кард, вале соли гузашта тавонист яке аз серҷоизатарин дастаҳои кишвар дар мамлакат шавад. Виталий Левченко нафаре ки соли гузашта дар сангари муқобил буд. Албатта дар бозии аввал ӯ ба ҳайси сармураббии дастаи Хуҷанд набуд. Ибтидо ҳидояти дастаро мураббии дигар бардошт дошт ва танҳо баъд аз бохтҳои калоне ки аз Истиқлол ҳам дар Суперҷом ва ҳам дар доираи мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё буд, роҳбарияти ин бошгоҳ ба хулосае омаданд ки мураббиро иваз кунанд. Ва аз ҷониби дигар бобон Никола Лазаревич нафаре аст ки имрӯз дар сангари муқобил аст, вале солиёни пеш ба ҳайси мураббӣ вале дар Истиқлол кору фаъолият дошт. бале воқеан ҳам Виталий Левченко бо фаъолияташ дар дастаи Хуҷанд бисёр чизҳоро иваз кард. махсусан шакли бозии ин дастаро дар чемпионати мамлакат ва махсусан дар ҷоми конференсияи футболи Осиё дигар сохт ки дастаи Хуҷанд ҳатто дар як бози Истиқлолро шикаст дод дар майдони худ. Дар рақобат бо Додой ҳам хуб бозӣ карда буд ва дар чемпионати мамлакат ҳам то як андоза рақобат кард то поёни анҷоми мавсими чемпионат, вале билохира зинаи дюймро ба даст овард. Ва давоми 2 соли ахир дастаи Хуҷанд то як андоза мубориза бурда истодааст муқобили тими пурқуввати кишвари Истиқлол, вале барои онҳо чизе намерасад, айни ҳол ки соҳиби медалҳои тилло шаванд. Хуб, бобо бар замин бубинед бо омадани Виталий Левченко ва Никола Лазаревич як тарҳи нави шакли ҷойгиршавии футболбозон дар майдон дида мешавад. Чизе ки гӯеман ҳамин услуб пештар дар дастаҳои лигаи олии футболи кишварамон камтар дида мешуд ва онҳо хело кам майл мекарданд ба иваз кардани шакли муайяни ҷойгиршавии бозии худ. Вале Виталий Левченко вобаста ба рақиб албатта шакли муайяни интихоби футболбозонро ва ҷойгиркунии онҳо, яъне вариантҳои гуногуни схемаҳои тактикӣ, яъне ҷойгиршавии онҳоро интихоб мекунад ва кӯшиш мекунад онҳоро футболбозонашон онҳое ки тайёр ҳастанд ва мутобиқи ҳамон шакли ҷойгиршавӣ ҳастанд дар майдон ҳунарнамоӣ кунанд. Ва ин навгониҳои ворид мекардаи ӯ тадриҷан ман фикр мекунам ба тамоми футболи кишварамон таъсири бисёр мусбӣ мерасонад ва дастаҳои дигар, футболбозони дигар, сиёди мураббиёни бошгоҳои дигар мекӯшанд дар пайравӣ бо он чизеро дар ҳайати дастаҳои худ иваз кунанд. ва дӯстони арҷуманд айни ҳол маросими ҷоизасупорӣ баргузор мешавад. нафарони мутасаддӣ ки ҳоло ҷоизаҳоро месупоранд муаррифӣ нашуданд. фикр мекунам сараввал ҷоиза ба доварони боёзии имрӯза бо роҳбари рефери фифа аз шаҳри Норак Насрулло Кабиров, баъдан дар бозии имрӯза ба ӯ кӯмак карданд дар ду канори майдон Акмал Буриев аз шаҳри Турсунзода ва инчунин Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак ва инчунин дар вазифаи довари чаҳорум дар бозии имрӯза Гулмуроди Саъдулло аз шаҳри Душанбе фаъолият бурданд. ҷоизаҳо сараввал ба онҳо тақдим карда мешавад фикр мекунам ва баъдан ба дастаи Хуҷанд ва Истиқлол ҷоизаҳо супурда хоҳад шуд. ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов, директори Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон Фатҳулло Ҷалилов, инчунин директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш Нуриён Парвиз ва директори генералии Лигаи миллии футболи Тоҷикистон Сайвали Шухурбонов айни ҳол ҷоизаҳоро ба доварон ва инчунин дастаи Хуҷанд ва ғолиби мусобиқа ва бошгоҳи футболи Истиқлол месупоранд. Хуб, чӣ тавре болотар бобо ишора кард, ибтидо гурӯҳи доварон даъват карда мешаванд. фикр мекунам дар бозии имрӯза ягон эроди ҷиддӣ дар бораи он қазовате ки онҳо карданд нест. Насрулло Кабиров, Акмал Буриев ва ҳамчунин Исмоил Нуралиев бо ҳамроҳии Гулмуроди Саъдулло ҳоло ҷоизаҳои махсуси худро қабул мекунанд. Бале инҳо нафароне ҳастанд ки ҳайати доварони Тоҷикистонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё, Лигаи қаҳрамонҳои Осиё. воқеан ҳам онҳо на танҳо дар майдон довари хуб ҳастанд, онҳо
кунандаи хуби забони англисӣ ҳастанд ки ин чиз бештар барои фаъолият дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамин талабот барои онҳо барои умуман доварон муҳим аст. хуб акнун даъват карда мешавад Манучер Ҷалилов ва фикр мекунам ҷоизаи беҳтарин футболбози рақобати ниҳоиро маҳз ба ӯ медиҳад. бале воқеан ҳам агар Хуҷанд пирӯз мешуд албатта ин ҷоиза насиби нафари дигар мегардид ва ҳоло ҷоиза аз сӯи кумитаи тадорикот ба футболбоз Манучер Ҷалилов тақдим карда мешавад. ҷоизаро директори муассисаи давлати телевизиони варзиш Нориён Парвиз ба беҳтарин бозингари ин суперҷом тақдим карданд. хуб акнун даъват карда мешаванд футболбозони дастаи Хуҷанд то ин ки ҷоизаҳои худро ба даст оранд. воқеан ҳам бисёр бубинед дар чеҳра ва қиёфаи капитани ин тим Дилшод Бозоров ашк ва ғамро мо баралло эҳсос мекунем. мо шояд пеш аз ҳама афсӯс аз он мехӯрад ки фурсатҳои дар ихтиёр доштаи худро истифода карда натавонист. Дилшод Бозоров, Манучер Сафаров, Ойбек Абдуғафоров, Маъмур Икромов яке аз дарвозабонҳои бисёр ҳам хуб, ҳарчанд мо аз ӯ ин чизро интизор надоштем. Сироҷ Ҳамроев, Бахтиёр Чориев ки баъдан дар қисми дуюм иваз карда шуд. Комрони Мирзонажод имрӯз дар ҳайати асосии дастаи Хуҷанд бозӣ кард. Абдумумин Забиров яке аз футболбозони бисёр ҳам соҳиби таҷриба. Андрей Сидоров ки дар 7 дақиқа мондан то анҷоми рақобат ба майдон омад. Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ӯ ҳам дар қисми дуюм ворди майдон шуд ва чанд футболбозони дигари эҳтиётӣ махсусан дарвозабони эҳтиётӣ Далерҷон Баротов, Алишер Баротов ва инчунин Хуршед Бекназаров ва ҳамчунин Фидас Чакалов ки бо сабаби осеб бардоштанаш аз майдон гирифта шуд. Санҷар Ихсипоев яке аз беҳтарин футболбозони ин тим ва баъдан ситоди мураббиёни дастаи Хуҷанд ҳам даъват карда мешаванд. аз ҷумла сармурабби Никола Лазаревич, ёварони ӯ Фарух Марофиев, Мунавваров Мирзомубин, Ҷамшед Тураев, Рустам Хоҷаев, Алишер Тӯйчиев ва Фирӯзҷон Тоҷиев. ва имсол дастаи Хуҷанд албатта чемпионатро бо бозии бисёр ҳам муҳим барои худ дар рӯзи 8 баргузор мекунад. бозии бисёр ҳам ҷолиб барои футболбозони дастаи Хуҷанд дар даври аввали чемпионати мамлакат. ба назар мерасад онҳо дар сафар бо клуби марказии варзиш Артиш бозӣ хоҳанд кард. дар шаҳри Душанбе бозӣ баргузор мешавад. баъд аз анехтараш чанд рӯз онҳо дар Душанбе боқӣ мехоҳанд монд ва баъдан ба Хуҷанд сафар хоҳанд кард. бале ҳар ду даста ҳам бозиҳои аввалини чемпионатро дар сафар доир мекунанд. акнун ба минбар даъват карда мешаванд қаҳрамонони асосии ин шаб, бинандагони арҷманд, футболбозони дастаи Истиқлол. албатта онҳо имрӯз ҳунари бисёр болои худро нишон доданд ва бори дигар собит карданд ки бошгоҳи рақами 1 кишвар то имрӯз боқӣ мемонад. ҳайти ин даста иборат аз футболбозони бо таҷрибаи мамлакат Эҳсони Панҷшанбе, Шеридин Бобоев, Табризи Давлатмир, Рустам Соиров, Соир Ҷурабоев, Манучер Ҷалилов, Саид Мухтор Азимов, Муҳаммадҷон Раҳимов ва ҳамчунин легионерон Алексей Ларин, Марко Милич, Виктор Свежов ва дигар бозигароне ки воқеан ҳам саҳми хуб гузоштанд дар муваффақияти дастаи Истиқлол дар бозии имрӯза. Ваҳид Ора Саҳидов, бале дарвозабони эҳтиётӣ Дилшод Дадабоев ки мавсимҳои гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд буд, Рустам Ятимов дарвозабони асосии ин тим, Марко Милич муҳофизатгаре ки аз чемпионати Ӯзбекистон шумоли дастаи Истиқлол шуд ва дар зудтарин фурсат мавқеи худро дар ҳайати асосӣ пайдо кард. ҳамчунин ситоди мураббиён таҳти роҳбарии Виталий Левченко ҳам ба минбар мебароянд. бале воқеан ҳам нақши мураббиёни дастаи Истиқлол унҷо албатта Алишер Тухтаев ки давоми чанд соли охир дар ин даста ҳунардамоӣ мекунад хеле назар аст. Анвар Нурқулов ки дар гузашта собиқ футболбози дастаи Истиқлол ва Хуҷанд буд ки ҳамроҳ бо Виталий Левченко ҳам дар Хуҷанд ва ҳол дар Истиқлол бозӣ мекунад. мураббии дарвозабонҳо Фарух Бердиев яке аз дарвозабонҳои собиқ ки бисёр ҳам ҳунари воло дошт ва Одил Эргашев яке аз нафароне ки барои таъмини ҳама чизҳо барои футболбозон саҳми назаррас дорад. яъне ӯ вазифаи бисёр пурмасъулро дар ин даста иҷро мекунад. ва духтурони даста Фарух Авезов бо ҳамроҳии Эркин Додуҷонов ҳам ҷоизаҳои муайяни худро ба даст меоранд ва котиби дафтари матбуотии даста низ айни замон ҷоизаи муайяни худро соҳиб хоҳад шуд.
ва чун меша ҷом ба капитан дода мешавад. Алишер Ҷалилов ки соли гузашта ба истиқлол омада буд, ҳоло ҷом маҳз ба ӯ тақдим карда мешавад ва фазои тантанавӣ ҷашнгирӣ ҷоизаи навбатӣ барои дастаи истиқлол ҳоло дар майдон танинандоз мешавад. мебинем ки ҳамаи бозигарон, мураббиён ва умуман кормандони дастаи истиқлол рӯҳияи болида доранд, чун онҳо воқеан ҳам пирӯзии арзандаро дар бозии муқобили дастаи Хуҷанд ба даст оварданд. ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Уронов ҷомро ба капитани дастаи истиқлол тақдим мекунад. муборак бошад бинандагони арҷманд барои тамоми тарафдорон ва алоқамандони дастаи футболи истиқлоли шаҳри Душанбе. онҳо бори нуҳум тавонистанд ғолиби суперҷоми кишвар шаванд. агарчанде истиқлол солиёни зиёд соҳиби ин ҷоиза мешавад, вале дар ҳайат ҳастанд футболбозоне ки бори аввал соҳиби ин ҷоиза мешаванд ва барошон ин шодию хурсандӣ воқеан ҳам бепоён аст. шурӯъ аз ҳамин рӯз бинандагони арҷманд бо бовари комил метавонем гӯем ки мавсими нав, мавсими 2020 футбол дар кишвари азизамон шурӯъ мешавад ва интизори он ҳастем ки ҳеҷ гуна чизе имкони хабар расонидан ба идомаи ин мусобиқаро пайдо нахоҳад кард. дар ҳамин ҷо гузориши мустақими мо ба поён мерасад. бо шумо будем дӯстони арҷманд, шориҳон Парвизи Маҳмадамин ва Бобохол Мурозода дар якҷоягӣ бо кормандони техникии муассисаи давлатии телевизиони варзиш. то барномаҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед.